соли 2020 барои варзишгарон ва масъулони соҳаи варзиш соли муҳим ба ҳисоб меравад, зеро дар пешумуру бозиҳои олимпии Токио 2020 интизор аст. таваҷҷӯҳи ҳамагон ба ҳамин чорабинии муҳташам равона гарда, ҳар як варзишгар кӯшиш дорад то соҳиби рохати олимпиада гардад. ҳанӯз касе аз миёни варзишгарони тоҷик рохати бозиҳоро ба даст наовардааст. Нахуст шуда имсол ҷудочиён барои имтиёзҳои олимпӣ муборизаро шурӯъ мекунанд. ҷудочиёни тоҷик аз миёни ҳамаи варзишгарони кишвар имкони бештари ба даст овардани рохати бозиҳои олимпии Токио 2020-ро доранд. Федератсияи ҷудои Тоҷикистон ҳамчун узви Федератсияи байналмилалии ҷудо тасмим гирифтааст, ки дар ҳама чорабиниҳои рейтингии Созмони байналмилалӣ варзишгарони худро сафарбар намояд. То бозиҳои олимпӣ ҷудочиёнро якчанд мусобиқаҳо интизор аст. Нахустини он мусобиқаи байналмилалии Гран-при Тел-Авив ба ҳисоб меравад, ки он аз 23 то 25 январ дар Изроил баргузор мешавад. дар ин чорабинӣ бонуфуз иштироки 500 варзишгар аз 60 давлати дунё дар назар аст. Мунтахаби ҷудои Тоҷикистон дар ҳайати Сомон Маҳмадбеков, Беҳрӯз Хоҷазода, Акмал Муродов, Комроншои Устопириён, Саидҷалол Саидов, Темур Раҳимов ва Шакармамад Мирмаҳмадов таҳти роҳбарии сармураббӣ Муҳаммад Абдураҳмонов ба ин чорабинӣ сафарбар мешаванд. ҳамин ҳайате ки сафарбар мегардад тибқи рейтинге ки байналмилалие ки IGF тасдиқ мекунад, ҳама варзишгарон дар рейтинг мақомҳои хуб доранд, пеш ҳастанд. аз ҳамин ҳисоб мо ҳамин дастаро муайян кардагим. ҳоло бошад дастаи Тоҷикистон ба машқҳои дастаҷамъона ҷалб гардиданд. тамринҳо дар як рӯз 2 маротиба дар муассисаи давлатии маркази омодагии олимпии дастаҳои мунтахаб ба роҳ монда шуданд. ба гуфти сармураббӣ Муҳаммад Абдураҳмонов, даста дар ҳолати хуб қарор дошта, баъзе аз варзишгарон дар хориҷи кишвар ба машқҳо машғуланд. ҳолати варзишгароне ки ба мусобиқаҳо сафарбар мегардад хеле дар ҳолати хуб қарор доранд. озе бошад паҳлавони мо Сомон Маҳмадбеков дар давлати ҷопон тамринҳои дастаҷамъона гузаронда истодааст. варзишгари дигари мо Комроншои Устопириён дар шаҳри Олмон дар давлати Австрия шаҳри Вена машқҳои дастаҷамъона гузашта истодааст. ва дигар ҳайати даста ва инчунин Мирмаҳмадов низ дар шаҳри Москав аст. машқҳоша идома додааст. аз ҳамон ҷо ба Исроил сафар мекунанд, давлати Изроил. Акмал Муродов узви мунтахаби кишвар дар вазни 81 кило буда барандаи медали нуқраи чемпионати Осиё миёни ҷавонон мебошад. мақсад дорад байни калонсолон низ ба гирифтани ҷои сазовор даст ёбад. тақрибан 4-5 моҳ дига монад барои бозиҳои олимпӣ. ҳамаи варзишгарони хуби ҳамин вазни 81 килограмм дар ин мусобиқа иштирок мекунад. ва дар вазни мо аллакайёли то мусобиқа 20 рӯз мондааст 62 нафар номнавис шудааст. соли қабл дар ин мусобиқа ман иштирок кардам ва аз нависони таҷрибаи хуб дар он мусобиқа шикаст будам. имсол бо як тайёрии хуб иншоаллоҳ ки сафарбар мешавем ва мусобиқаро иштирок мекунам. мусобиқаи байналмилалии Гран-при Тел-Авив ҳоло шурӯъи кор аст. баъд аз ин варзишгаронро якчанд чорабиниҳои муҳими варзишӣ интизор аст ва Федератсияи ҷудои Тоҷикистон нақша дорад варзишгаронро боз дар хориҷи кишвар ба тамринҳои дастаҷамъона ҷалб намуда ба мусобиқаҳои интизор сафарбар кунад. дар Тел-Авив мусобиқаи Гран-при баргузор мегардад ва баъдан ба давлати Олмон мо дар машқҳои дастаҷамъӣ иштирок карда то 9 феврал аз он ҷо ба шаҳри Парижи Фаронса ки дар он ҷо Гранд Слам баргузор мегардад иштирок мекунем ва баъдан ба давлати Олмон бармегардем. дар он ҷо Гран-при Дусселдорф баргузор мегардад рӯзҳои 22-23 феврал. дар он ҷо дастаи мунтахаб иштирок мекунад ва баъдан ба мусобиқоти Гран-при Маракеш давлати Марокко сафар мекунем. аз он ҷо баъди машқҳои дастаҷамъӣ дар он ҷо дар мусобиқаи Гран-при иштирок мекунем.